салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ангурӯ ва боғ. Имрӯз 9 майи соли 2024 мебошад ва ман қарор дорам дар ҳавли худам дар назди дарахти шафталӣ, ин шафтолу ва дар навдаҳои қисми поинаш ман пайванд кардам. Пайвандро бо роҳи ман таги пӯст кардам, пӯстро хезондаму инашро тез кардаму пӯст инро хезонда, пӯст не, ман нимашро ҳам чок карда дар мобайни ин ҷой карда, баъд ҷой кардам. Инашро аз болояш дучок искана пайванд дучок кардам, мобайнаша кардам. Инашам таги пӯсту ваяш искана пайванд. Ҳамин хел ман як чанд дона кардам, ман инҷидам кардам искана пайванд, ана бинед. Ва ҳозир ман боз анамин халтҳои пакетҳои халтҳои салафани ҳамиро дарунашро камтарак об чошидам ва сари ҳамино мекашам, камтарак буғ метиҳам дар дарун ки ҳамин мебинем мегирад ё не. Имрӯз 9 май сабзро оварда дар сабз кардам, бинед мана сабзро дар сабз пайванд кардам. Хай агар гирифт ман ба шумо нишон метиҳам, нишон ки надодам не ки нагирифт. Мана дидед, ин хел пайвандҳо кардем. Инчунин гуфтам, такрор мекунам, искана пайванд аз мобайнаш чок кардам, мобайнашро ҷой кардем. хай худо акун мебинем мегирад ё намегирад, боз ба шумо нишон метиҳам. дар паноҳи худо бошед.